ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. подписчикони азиз, қарор дорем дар охири бозор рӯпарӯи ҳафтахтар атриёт ва косметикаҳои оригинал бо нархи арзон ҳама фирмини. меравем дохили мағоза. подписчикони азиз, мағоза рақами 16 мебошад. эван қариб ҳама чи почти дорам дӯстони азиз. дар омадаем дохили мағоза, нигоҳ кунед дӯстони азиз. каналкаҳои оригинал, духиёи фасон, фирмини фабрик, эван бо тудей дигар хулоса вибри духиёшон зеброи оригинал беҳад бисёрай дӯстони азиз. фақат ҳозир обши обзор мекунам. шумо бинед ки дар ҳамин мағоза чиҳо наличида ҳастай. ин аз ин мелачёвкаҳо, краска, шампун, дигар дар кор бошад, спрейо, собунои ранга. аз ино низ метавонед фармоиш дин. сурғора фаҳмонем дӯстони азиз. обши обзори мо бинед, тамом инамоди духӣ бовар кунед ҳаста деҷа наличида. дӯстони азиз, боз як аксияи дигар дар духиёи эван нигоҳ кунед. оригиналои хушрӯ бо нархи оптовӣ ва дона. ина спрейошон наличида ҳастай. ҳам хел запахошон хушрӯай дӯстони азиз. бовар мекунед. баъд ами оригинали эван да ҳама ҷо нест дӯстони азиз. дар ин мағоза будай наличида. ина духи тудей дорам наличида. баъни духишонам ҳастай. хайли майдошам ҳаст. ина бӯи дӯстдоштаи ман ана меростка беҳади бад буш хушрӯай оригиналай. метавонед даромада заказ кунед. дӯстони азиз, спрей 27 сомонӣ. ана ёш 70 сомон дӯстони азиз. ина дӯстони азиз 70 сомон 90 сомон. и буш беҳади бад хушрӯай ба нира 90 сомон буда дӯстони азиз. нигоҳ кунед. оригиналан. ани майдо чандия? майдоро ҳамашо 35. нархои аксиони дӯстони азиз 35 сомон. як дунё буа, як дунё намудоша хулоса. ина кассе доставка дар корай. доставка низ ҳамчунин доранд. ҳам оптоӣ мефурӯшанд, ҳам дона. ина кассе барои фурӯш гирифтан мехоҳад, ма рақамошона мемонам. метавонед маълумоти бештарро низ аз худи фурӯшанда гиред. охири бозор напротив ҳафтахтара дӯстони азиз. мағозашона аз берун навор кардагиам. бо метавонед аз рӯи наворҳо дида омада харидорӣ намоед. ана шоку мана шоку дӯстони азиз, аз фирмаи Арифлем бисёриятон духӣ диза даранд. ҳарчи мепурсем, ман рости навор надоштам. мувофиқи талаби шумо ба навор мегирем. нигоҳ кунед дӯстони азиз. фрукти чанд намуд спрей доранд. ина ё бошон беҳад хушрӯям. баъд меиста буш намерава дӯстони азиз. ана и духирам нав омадагиай. мағозарам нав кушода шудагиай. ҳозираша дӯстони азиз бо нархи оптови дона додаистанд. нархошон беҳад нархои дастрас. ирам беҳад буш хушрӯай. ана ин намудшам ҳастай. ина ин намудуш ҳастай. ҳозир бо нашоти нархнаво гап мезанем. аз фирмаи Арифлем. бисёри Арифлем як вақто ҳам хез намедитини буд. ҳозирам ҳамчунин бушон ҳамун чизо ки хушрӯанд. то ҳол клиентҳо ҳастанд ки мепурсанд. дӯстони азиз, 150 сомон, 160 сомон, 280 сомон. ё бо нархи донашонай. подписчикои азиз, нархи оптовӣ бо якча арзон мешад. чуноне ки гуфтем, аз ин буҳои духиё бовар кунед. дар ягон ҷо ҳозир қариб нест, да ҳама ҷо нест. ин мағозада наличи ҳаст. бӯи чизошон меистодаги аст. то ки яъне дӯстони азиз, баъд нархошонам дастраси бадай. саҳифаи инстаграмшонам мондагиам дӯстони азиз. дар омада обуна шавед ва ватсапшонда фармоиш дин. озмаишам як бор распаковка кунем шумо дӯстони азиз. бинед дар даруна чӣ намудаи духиш. граммошонам бисёрай. мана дӯстони азиз, бушда маст мешавед. бовар мекунед. сурға бозори Корвон, охири бозори Корвон, пеша напротиви ҳафтахтара дӯстони азиз. дӯстони азиз, бисёриятон духиёи мардона мепурсем. мувофиқи талаби шумо ба навор мегирем. аз фирмаи Эвен беҳад забхошон хушрӯай. нархнаво беҳад дастрас. ҳам оптови доранд, ҳам дона доранд. нигоҳ кунед. баъд копия люксошонам низ наличи доранд. ина баъд галаграммадор дӯстони азиз, медонед оригинал духиай. на деражани шавҳаротонай, фарзандотонай, падартонай, акатонай, додартонай метавонед заказ кунед. доставкатон рӯй мекунанд. ина дӯстони азиз, ҳозир як пеша распаковка мекунем. бахшиш. ина мужской буш беҳад ба масаи бад бовар кунед. нарху наво дастрасай дӯстони азиз. як гапа чанд бор такрор мекунем. биёед аз наздик дида харидорӣ кунед ё ки заказ кунед. доставка низ ҳамчунин дорам. подписчикои азиз, ҳам оптовӣ мефурӯшам, ҳам дона. ина чуноне ки гуфтем, копия люкс ҳам низ наличи доранд. мужской, женской.
мана дӯстони азиз обша обзор кунам кадомша ки дона ба дона нагуфтин дар ватсапша нависед наличи аз фаберлик арифлем эвен хулоса ҳаст дӯстони азиз марамат бозори Корвон напротифи ҳафт ахтар олами атриёдҳои мардонаву занона